салом занҳои зебои ман, иншолло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. умед дорум ки дар шумо маъқул мешавад. пешаи навора сар кардан хоҳарак Мадинаҷона дар шумо тавсия метиҳем ки дар компанияи Атомӣ кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хубо ба даст меёред. азизони дилам, ва шумо ҳичи дар кор нестед, фақат телефон, интернет дар кори тамом. кори кам харҷа. кор дар Атомӣ дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯзад духтаро, аз ман намеғалтен. шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки ягон чи харидорӣ кунед. фақат 2 линия дорад. дар тактон 1-2 одам меёрен тамом. яъне ки очатона, холатона регистратсия мекунед. шумо ҳар моҳ метавонед ки маош бигиред духтаро. кор бениҳоят осон аст. касе ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестад, хоҳари беҳтарини ман тайёрае ки корро дар шумо бифаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам кунад. азизони дилам, ай бекор шуданда бидроен қати Мадинаҷон кор кунед, маош ба даст бигиред, орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба компанияи Атомӣ амалиш кунед. азизони дилам, духтарои хушрӯи ман, шумо худтон дидестен ки ҳамаи занҳои мо дар ҳамин ширкатҳо кор кардестанд ва маблағ гирифтестанд, аллакай маоши хуб мегиранд. шуморо метавонед ки ранги анами занҳо кор кунед. духтаро, ягон ҷои фанду фребиш нестай. агар ки дурӯғ боша, ин занҳо ин қадар ҳар ҷо реклама намехаранд, дар 2000, 5000, 10000 реклама намехаранд. ин корҳо ҳамаш ҳақиқат дорад. шуморо метавонед ки худтон да бовар кунед, бидроен хоҳараки мада бинависонед, маълумоти бештара ай худаш бигиред. касе ки кор кардан ҳам намехоҳад, ширкати Атомӣ доруҳои шифофармо дорад. яъне ки барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора. духтаро, шумо метавонед ки бидроен заказ кунед. хоҳари беҳтарини ман ба шуморо роӣ мекунад. иншолло ки шифо меёбед. не ки ман боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешавад. медроен кор мекунед. хушрӯҷои ман, хеле ки ман шуморо ваъда дода будам. навори имрӯза савол ҷавоб мешавад. азбаски ки ман як телефон дорам, саволотна дар коғаз нависондам. ҳозир ман як 17 саволда ҷавоб метавонам. духтаро, якум савол: очатон чанд солаанд ки ин қадар ёш метаванд? раҳмат апай азиз, очаи ман таваллудаш 73 аст. бале, дар ҳақиқат ёш метавад. дуюм савол: очатон савримениан ягон коргари давлатанд? дар давлат кор мекунанд? шумо дам ҳазор раҳмати калон апай азиз, хоҳари азиз. не, очам дар ягон ҷо кор намекунад. очам хонашинай. очам қасари сол кор намекард. як 5-6 моҳ дар як ҷо кор кардан, дига кор накардан. духтаро, чунки падарам намемонад кор кунӣ. сеюм савол: келини маълими маълимаи? бале апай азиз, келини маълимаим, келини маълимам. чорум: чӣ ба дигар кӯдак намекунӣ? ҳамин савола ҳамаи шумо қариб метиҳед. духтаро, ман худо ба шукр якта фарзанд дорам. мо фақат мехостем ки шавҳарам ки духтаракам калон шава, калонтар шава, баъд кӯдакдор шем. ана ки дар ният ҳастай. ҳозир мехоҳам ки кӯдакдор шавем. ҳамин ки кӯдакдор шидем, аввал шуморо мегӯм, барое ки ай ҳамада бисёр шумо азизони дилам мехоҳем ки ман боз фарзанддор шавам. дуои нек мекунед дар ҳаққи ман. ҳаматона дӯст медорам. аввал ки кӯдакдор шудам, шуморо хабар мекунам ки шумо хурсанд шавед. азизони дилам, ҳаматона дӯст медорам. ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ барои дуоҳои нектон. ана ки саволи дигар ки падартон ҳаҷ рафтагиянд ё ки не? чӣ ба модартон тоқа рафтаанд? азизони дилам, падарам рафтагӣ нестанд. падарам мехоҳад ки ҳаҷи фарзӣ биравад. азбаски момаи отагим қати рафтагиянд, очам. азбаски момаам тоқа буданд, син солшон рафтагӣ буд. мақсад дадам гуфт ки очам гуфт ки қатиш бира, қати очам бира.
баъд ман иншоалло ки ҳаҷи фарзӣ мерам, бароям қадар ҳаҷи умра дадам нарафтам. Ягон борам рафтагӣ нестанд духтаро. саволи дигар. модарҷона бигӯен дар ҳаққи бефарзандо дуо кунам. зиёд ҳамин савола додем. рости гап ман модарҷон, ман пешаи рафтанаш гуфтам ки модарҷон рафтем дар ҳаққи ҳамаи бефарзандо дуо кунем ки ҳама ҳаққи соҳиби фарзанд шаванд, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинанд ва ҳама ҳаққи бо подписчикои мара худованд соҳиби фарзанд куна. очам ҳар рӯз дуо мекуна, ҳар рӯз видео роӣ мекуна. дар ҳаққи худму дар ҳаққи ҳамаи шумоам дуо мекунам. маъракара дар Москва кардем. бале духтаро, маъракара дар Москва кардем. иншоалло ки ай хонаи худо бар бигарданд, боз Москва меям. ягон рӯздаиҷа меистам, бо як даҳанак нон мекунем, баъд Тоҷикистон роишон мекунем, баъд маъракаи калона дар оҷа мекунам. ҳамин саволи мада честна ҷавоб дем. шавҳартон задагиайтона ё ки не? Мадинҷон хоҳарҷон. япаҷон савол додае ки шавҳартон задагия ё не? Ростша бигем. ман ростша мегӯм, фикр накунем ки блогерай, дурӯғ гуфтестай. дурӯғ намегӯм ба худо ки шавҳари мара задагӣ нестай. задан уср бестай, мара ҳатто гумша дафша гуфтагӣ нестай, ақорат кардагӣ нестай. барое ки ами нағз намебинада, ами зиндагӣ ба ҷанг, ба задану ба ақорат кардану ами хеле нағз намебина шавҳари ман. баъд худ ман кӯшиш мекунем ки ҷанг нашавем. хай ами ягон разборак, ягон бугу мекунему, итарӣ заданак паданак хеле не. апай азиз, шавҳарам задагӣ нестай. ман оли и савола да хучам метиём ягон вақте ки якҷоя видео кунем, да хучам метиём ки худаш чӣ мегаҳад. не ки мара задагӣ нестай шавҳарам. гуфтастам ки ҳатто гапи ганда намега. дафша гумша мисол меган одамо заношна ку ақорат мекунанд, бира дафша маймун хар хеле гапҳо тамоман намега. марам намемона ки кӯдак монам хеле гапҳо бугум. саволтонда ҷавоб додам апай азиз. яъне ки шавҳарам задагӣ нестай. ман саволи дигар. шавҳарам дар оилашон чанд нафаранд? шавҳарам дар оилашон 3 нафаранд. як тақаи сингл дорум, таваллудаш 92, шавҳарам 95, ҳеварам боша 2000 чанди ҳастае ки синфи 9 мехона ҳеварам, синфи 10 мехона ҳеварам. дар оила 3 нафарам, 2 бача, 1 духтар. қайсингилам шавҳар кардагия, 4 фарзанд дорад. шавҳари худам зан дорад, 1 духтарча дорад. ҳеварам безан аст. оилашон оилаи майда ҳаст. саволи дигар. дар рӯтон чӣ мекунен? чӣ хел рӯтона нигоҳубин мекунен? чӣ скалица дар куҷо мекунен? рости ҳамхели саволот дар ман бисёр мешавад духтаро. чӣ хели собуни истифода мебарем? чӣ хели косметика истифода мебарем? духтаро, собуни обичный, собуни даф қати мешумру ва ман ҳозир нишон метавонам чӣ хели крем мекунам. тональный крем мекунам. тональный креми арзонак мекунам, азбаски рум чувствительнияй. ман ягон бор чизка лица кардагӣ нестам. ман ҳатто дар рум маска намекунам духтаро. и ягон ҷои таърифш нестай, ягон ҷои дурӯғш нестай. ман рӯи рост гуфтестам ки накардагиам, ягон бор истифода бурдагӣ нестам. чизка лица кардагӣ нестам, ҳар хел кремҳо истифода бурдагӣ нестам, маскаҳо кардагӣ нестам, барое ки рум аллергия метиҳад. ҳамаи чӣ хеле ки гуфтам чувствительнияй ман истифода бурдагӣ нестам. ҳозир чизе ки дар рум мекунам, чӣ косметикае ки истифода мебарам, охири видеода нишон медиҳам. ҳамхели саволот бениҳоят бисёрай. оли баъзе одамо пайдо мешаванд, мегӯянд ки барои пулаш намеrai, чизка лица намекунӣ. Не духтаро, ман 2 таъпам салончиай. чизка лицаам мекунанд, нохунам мемонанд, ламинированиям мекунанд, қошам хеле
перманӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд, ухалишам мекунанд, татуажам, ҳама чизам мекунанд. Не ки ман ҳамин чизоро кардагӣ нест. Ман да бепулай намефурам, намекунам, духтаро истифодам намебарам. Саволи дигар. ютуб пул метия? духтаро, ман 1 сол шид ки ютуба истифода мебарам. ноябрда ҳуй карда будам имсол. 1 сол мешавад ки истифода мебарам. Ман ягон бор пул гирифтагӣ нестам. ҳарчанд ки монетизатсияш гирёнай. Ман бисёр музикаҳои авторский доштам. Бо намедонам чӣ ба ҳозиро ютуб сум намета. Ман ягон бор сум гирифтагӣ нестам ай ютуб. Фақат ай рекламаҳо. саволи дигар. очаи Ҳалима кадом апатонай? Апаи чандамгитон? Ҳалимаро ҳамаи шумо мешиносед. ҷиянаки ман бисёр ман видеош мекардам аввал. чанд қадар Тоҷикистон будам, видеош накарда будам, бо ова омадан ман рафтам. очаи Ҳалима апаи сеюмгимай. духтаро, ман 3 та апа дорам. чорумги хидмам. 1 та хоҳарча дорам. хоҳарам 2007. очаи Ҳалима бошад сеюм апамай. саволи дигар. ёсамин дар 2 солагиш гап задай. чӣ ба духтара ки ман гап намезанам, ман зиқ мешам, фикр мекунам ки дига гап намезанам. апай азиз, зиқ нашавем. як хел гудак дер гап мезана. ами ёсаминҷон дар 2 солагиш гап мезад, хушу гап мезада ки не дер раҳгаштаги айна гудак бояд 1 сола чанд моҳагиша қадам мемона ку. ами ёсаминҷон ман дер раҳгаштаги дер раҳгаштак духтарову не ки тезда гап задак. бароям қадар апай азиз зиқ нашем. иншолло ки фарзанди шуморам гап мезанад. як хел кӯдак дар 4 солагӣ дар 5 солагиш гап мезана. вабше зиқ нашем. иншолло гап мезана. саволи дигар ки хитону шавҳартон намоз мехонанд? бале, алҳамдулилло. ай рӯзе ки ман шавҳар кардагиам, вабше хали ҳарди мо бенамоз намегардем. мо ҳама вақт алҳамдулилло ки намоз мехонем. шавҳармам дар ки ҷое боша намозша мехона. хидмам худо ба шукр мехонам. шавҳарам одами бенамоза нақс намебинад. алҳамдулилло ки ҳарду мо намоз мехонем. саволи дигар. нағздида гири хубай ё ки бегона? апаҷон, ҳамин саволи мада қад шавҳартон ҷавоб диҳем. ака шавҳар ман намедонам чӣ мегӯяд дар ин гапа. лекин ман худам нағздида гирифтагиам. худо ба шукр зиндагии беҳтарин дорам. ва намедонам, барои мара фикр мекунем ки нағздида бигирӣ хубтарай. барое ки якдигара хушту мефаҳмем. ҳастанд одамое ки нағз наида гирифтагианд дар оилаи мо, дар авлоди мо. хушбахтам иноам. ҳамаш дар тақдири насиб чизе ки бошад ҳамуро мебинем. бароям ки хоҳари азиз ин фикри шумо ҳай шуморо нағзида бихоҳед, нағзидатона бигирен. муҳим ки зиндагӣ хуб кунен, якдигара дӯст бидорен. муҳимаш ҳамияй. фақат дар зиндагӣ босабр бошен, якдигара эҳтиром кунен. анака духтаро, 17-ум савол. ин қадар саволи бисёртонда ман ҷавоб додам имрӯз. 17-ум савол ҳамияй ки дар чанд солагитон шавҳар кардем ки фақат як кӯдак дорем? дар 17 солагим шавҳар кардагиам. мактаб хондагӣ нестам. даровда шавҳар кардагиам. худо ба шукр 28 январи 2018 шавҳар кардагим. 15 ноябр духтарчадор шудагиам. духтарам инами ӯ рӯз 5 сола шид. дигар фарзанд надорам айни ҳол. духтарои хушрӯи ман имрӯз 17 та саволи шумода ҷавоб додам. ки ҷояша ки хато кардам, ки ҷояша ки хато гап задам, чӣ кардам, ҳаматон бахшиш мепурсам. ҳамаи шуморо ман аз барои Аллоҳ дӯст медорам. аз зӯн дили ман, подписчикои беҳтарини ман, раҳмати калон барои дуои нектон, барои суханои хубтон. ҳазор раҳмати Аллоҳ ки маро тамошо мекунед ва беҳтарин суханонро барои ман менависонед. раҳмат ки ин қадар дуои нек кардем дар ҳаққи фарзанди ман, дар ҳаққи модари ман, дар ҳаққи шавҳари ман. ҳама вақт қатъи маен. ҳамаи шумо дар раҳмат. ҳаматонро дӯст медорам. ягон гапи пасту баланд зада бошумай ҳаматон бахшиш мепурсам.
чӣ хатогӣ бошад дар комментария нависен. Ман ислоҳ мекунам ва ҳамаи шуморо дӯст медорам. Хайр, то наворҳои оянда азизони дилам.